Ина, дӯстони азиз, овардем усто. Ина кайда тамом мекунӣ, акира? Тамом, гап неста. Ина ман рафтам. Усто, усто сама. На, ина, бародарои азиз, краска праскара равондиян, оли бо крас я поли краска мекунад. Ина усто Самар. А усто, ина қадар проблема. Хайна, уже созиш кайсай. Раҳмат, брат. Э, брат, раҳмат. Олак нагуфт, чанд сум мешаҳа? Ой, хе намегӯё? Ина иш нарафта. Хайра, чӣ мекунам? Полировка чи? Хайна, Бугати Караван. Оинаҳо фарқ кардеса, як чи кабута, чи сафед, гӯё ки тонировка задний кардагиай. Ай, худо ай бад накуна. Ина балона нав харидем вақтига. Усто Самар инами қадар мошинои задагира ҳама меорам, соз мекунам. Як каседа ки краска дар кора, малярка, жестянка, инами пеши усто Самар, айнои Кучкарбет мегам мезанем, бепул, бепул мекунӣ. Хандаш гирифтаис. Ина, дӯстони азиз, 2 рӯз пас омадем. Ина мошина хайр соз кардиян, ҳози чиёша мечаспона. Ина фароша кандисиян, краскоша равондиян. Ина ира полировка мекунӣ бо а усто Самар полировка мекунад. Дигар 2 рӯза бемошин гаштем, уиса сини чапана то хурда. Худованд нигаҳбон томоша. Бародари азиз, фақат ждать кунед, ки ответи Кучкарбет мен чӣ хеле мешавад. 2 рӯз чой набурдум, э, 2 рӯз шидеста, чой набурдем. Вале клиентҳо чӣ мегӯянд? Як бор ҳамхалӣ шида будем, клиентҳо ай дига кас бор гирифта будам, монда. Худованд мегӯяд, ризқи ҳар як бандара Худованд худаш метаҳад. Худованд нигаҳбон томоша, мардуми Тоҷикистон. Ина мошин мондагӣ, соз накардиян. Ине устора би. А бача, намехезен шумо соз кунен, э? Ҳай, бема камера бикшум, қайтон бихӯрам. Ина хай, дидесем, Бугатира чот кишидай. Ина трезора шикаста будан, ина трезор краска карда будан, ина полный краскаша айсар кардан. Ина вали кати краскаш кардем, ака, ҳамаш чот кишида. Ина бо ай тараф э қайқа пай краскаш монда буда. Инаки ина як трезара хато кардем. Инаша ҳамаш фарқ мекунад, ёш кабутакан, инааш саб сафеда. Камтар хато кардем да дар амунҷо. Ина дига ҳамаш 100%. Антошка, не, мошин чия? Сосай мошин Бугати тенҷа оши чава ку. Во, гап нест. Хайна, дидем, бародаро, мошин чёткий, айрӯи миллион, ягон камбудӣ надорад. Дига мошина соз кардам. Салому алайкум, дӯстони азиз, салом ба кулли мардуми Тоҷикистон, ба он нафароне, ки челленҷстопа тамошо мекунанд ва дастгирӣ мекунанд. Ҳазор раҳмат ба ҳамаи шумо. Худованд ёру мададгори ҳар яку яки шумо, мардуми ғариб, зиндаву сарбаланд боше. Ине бародармон мошина полный рост краска кадай, ҳамара сар краскора тоза шуштай. Самарҷон, раҳмат барои краска, барои лобовой часпониву барои оиначаспонӣ, ҳазор раҳмат. Ина Антошкарам омада. Салом алейкум. Зинда бошен, Худованд ёру мададгортон. Саломат бошен. Ина, бародар, чӣ гуфтан яку? Ама 100% ай гуфтанем. Краскаш каем. Ай краскаш буровардем. Бо Ина- мойкаш кунем. Бо тозаш кем. Гап не, зинда бошен. Анаки шумо ответи Кучкар Бэтмена ждать кунед нисбати Сабрина Шоева. Ждать кунем. Ҳамин қадар, ҳамин қадар, вай, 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 занг мезад, мегирехтум, мегаштам, ахи дар қапш хӯрдум. Не ки ҳеҷ гап не, насозиш кардан 100%-ай. Антошка, ина. Ай, осиё ба навбат. Афсӯс, ки ту дар челленҷстоп иштирок намекунӣ. Ха, чӣ гуфтанӣ, ки нисбати ҳаму ки мошинам тари кард, нисбати Сабрина? Ма чӣ гуфтанӣ шуд нестем, ответа ждать мекунем. Гап нест, Антошка, ҳазор раҳмат. Зиндаву сарбаланду хонаобод бошед. Ба ҳамаи шумо ташаккури зиёд, миннатдорум ай ҳамаи шумо. Дар комментариё нависен, ки бисёри баъд жёсткий нарен, мақсад, мошиноро дар мошино чақа нашен дар хитон. Хаяку ҳамин хешидагак. Гап нест, зинда бошен, раҳмат. Ина хиёл мекунед, ки Антошка мошина харида боша. Бехари мошина? Подарка. Подарка. Хеле хеле. Чётко, ки ганда зебидайта. Ай, пеш, о, Антошка. Биги, ӯ краскай болои ол, краскаш хок шудаг нест. Дар болош наши кунуд мечасб. Салом алейкум, дӯстони азиз, салом ба кулли мардуми Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо бор дорем ва намедонед, ки боротро чӣ хел ба Тоҷикистон равон кунед. Ман ба шумо як ширката тавсия метавонам. Ин ширкат чандин сол бо мардум кор ва фаъолият кардастанд, ширкати Муҳоҷирон. Дӯстони азиз, агар ки шумо дар шаҳри Санкт Петербург бошед, ин проблема нест. Агар ки дар шаҳри Москва бошед, э, вообще-то без проблем. Доставка ба шаҳри Душанбе, ба ноҳияҳои тобеи марказ ва ба тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон. Дӯстони азиз, агар ки шумо дар шаҳри Москва бошед, ба анами рақамҳо муроҷиат кунед. Агар ки дар шаҳри Санкт Петербург бошед, анами рақамҳода муроҷиат кунед. Агар ки айноми Кучкар Бетмен чахчах кардед, ҳатман ба шумо скидка мекунанд. Ба хости Аллоҳи меҳрубон, борҳои шуморо оварда ба хонатон соқу саломат мерасонанд. Аллоҳ ёру мададгори ҳар якояки шумо.